ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарони гиромӣ. Медонед, ман имрӯз дар як мавзӯи хурдакак мехоҳам суҳбат кунам. Албатта дар наворбардорӣ дар тӯйҳо бисёр чизҳои кӯчаке ҳаст ки бояд ба навор нагирем. Ин чизҳоро фаҳмондани ман шарт ҳам нест. Лекин се чизи маъмулие ҳаст ки як махсус наворбардорон ба ҳамун чизҳо ҷалб шудаанд барои навор гирифтан, ё ин ки соҳибмаъракаҳо маҷбуранд, ё ин ки хоҳиш мекунанд, дархост мекунанд ки ҳамин се чизро ба навор гиранд. Аммо ман ҳамин чизро манъ кардани ҳастам. ба фикри ман мумкин нест ҳамин се мафҳумро ба навор гирифтан. Якум, дар деҳотҷойҳо вақте ки молкушӣ мекунанд, мол забҳ мекунанд, ба наворбардор даъват мекунанд ки онро ба навор гирад. Ман аз шумо хоҳиш доштам анамун ҷое ки сари молро мебуранд ба навор нагиред. Хоҳ соҳибмаърака бошед, хоҳ наворбардор бошед. Ман аввал медонед бисёр солҳо ба наворбардорон муроҷиат кардаву бисёр чизҳоро мефаҳмонидам. Ба хулосае омадам ки ин чиз бефоида аст. Барои он ки ман дидам дар бисёри ҷоҳо ки ана ҳамин чизҳоро маъракадорон худашон талаб мекунанд ки ана ҳамин чизро ба навор гир. Ба ҳамин хотир ман имрӯз ба маъракадорон муроҷиат карда гуфтанӣ ҳастам ки аз рӯи фаҳмиши ман анамун сарбурии молро ягон вақт дар навор нагиред ба ҳисоби. Барои ба хотири чи ягон кӯдак ёд мегирад, ягон зани ҳомиладор аз вақти тамошо мегӯяд ягон ҳодиса мешавад, ё ин ки ягон пиру кампироне ҳастанд ки дилашон суст аст, ҳамун ҷои сарбуриро дар ҳаёташон дидагӣ нестанд. Як ҳолати ногувор ба вуҷуд мебиёяд. Ин як буд. Дуюм масъалае ки мехоҳам ба навор гирифта нашавад, ин ана ҳамун никоҳ аст. Никоҳ аст, маросими никоҳ аст. Бисёриҳо дар ҳамин фикру ақида ҳастанд ки никоҳ бояд ба навор афтад ба он хотире ки чӣ гӯям исбот шавад ки онҳо розӣ буданд аз гирифтани ҳамдигар. Ман фикр мекунам никоҳ чизи махфӣ аст, бародаронам, чизе аст ки маҳрамона аст. Бовар кунед, ана ҳамун агар оддӣ карда фаҳмонам, чӣ хел гӯям ба шумо, ана ҳамин чизро шумо бояд аз ягон мулло пурсед ҳатман ки равшанӣ андозад ба шумо муфассалтар гардад. Ман ин чизро дар ин навор гуфтан наметавонам. Дар он ҷо як чизҳои нозуке аст ки дар мавзӯъҳои маҳрамона сухан меравад. Як нафси нафисаи занро бахшиданиест ба домод, ё ин ки қабул кардани домод аз нафси нафисаи келинро. Ин чизҳо бовар кунед чизҳои нозук аст. Бигзор ҳамин чизҳо махфӣ бошад. Дар он ҷо шоҳидҳо ки ҳастанд, ду шоҳид мешавад, як падарвакил мешавад. Падарвакил мешавад, боз беғарзи ҳардуи инҳо ҳам боз шоҳидон ҳастанд. Ман тарафдори як нуқтаи ҳамин никоҳро дар навор ғалтиданаш ҳастам. Ҳамун ду шоҳиде ки рафта аз келин аз паси чодар мепурсанд ки розигии худатро ба фалончӣ додӣ ё не, ана ҳамин ҷоаш навор гирифта шавад. Бас аст ба фикри ман никоҳ чизи махфӣ аст, бародарон. Агар чизи махфӣ намебуд, падарвакил шарт набуд. Ана ҳамон худи падари келин метавонист ки дарояду розигии духтарашро диҳад ба домод. Медонед ба чӣ хотир падарвакил даъват мекунанд? Ба хотире ки анамун нангу номуси падари духтар намебардорад ки худаш иҷозати духтарашро диҳад. Ба ҳамин хотир иҷозати худашро ба ягон шахси дигар месупорад. ана ҳамон шахс падарвакил ҳисоб мешавад. Падарвакил розигии худашро ба домод месупорад. Гӯё ки боз ин чӣ маъно дорад ки мо ба навор гирему, ана ҳамон наворро бо падар дар пеши ҳамон оилаву зану духтари худаш тамошо карда бошад. Бовар кунед, солҳои аввал ман ин чизҳоро сарфам намерафтам, ба навор худам мегирифтам. Оҳиста оҳиста хостам ки нагирам. Дар баъзе тӯйҳо мешавад ки баъд аз тӯй дар нисфи шаб ҳамин никоҳро мекунанд, махсус наворбардорро медоранд барои наворгирӣ. Мо мехоҳем гӯем ки фаҳмонем ки ҳамин чиз мумкин нест ба навор гирифтан. Онҳо каҷ мефаҳманд, мегӯянд хушад намебиёяд пулро гирифтӣ, хушад намеояд 1 соат 2 соати дигар дар ҳамин ҷо истивӣ, анамун никоҳро ба навор гирӣ. Ин барои хуш наомадан не, дӯстони азизам. Шумо худатон манъ кунед ки ба навор нагиранд никоҳи ҳамсари шуморо. Ин дуюм чизе буд ки ман намехоҳам дар наворҳои тӯи шумо дида бошам. ана сеюм масъалае ки ман мехоҳам ҳамин аз наворҳои мо бардошта шавад, рахти хоби арӯсу домод. дӯстони азизи ман, дар бисёрии стилҳо гӯем, стил яъне сабку услубҳои наворбардорон махсус ҳаст ана ҳамин чизе ки шаб меистанд, рахти хобро партофтанашро ба навор мегиранд. боз як маросими хурдакаке доранд дар борае ки
ҳамон арӯсу домудро дар пеши рахти хоби худашон ягон аксҳо мегиранд. ман фикр мекунам ҷоиз нест ана ҳамин чиз. бовар кунед ин гап дар муллогӣ намеравад, гап дар диндорӣ намеравад, тамоман ҳамчун дар инсонгарӣ меравад ки агар маро хато фаҳмед бигзор кардан гиред, лекин фикрамро гуфта истодаам. бинед рахти хобро албатта аз ҷониби авлоди домод тамошо кардан ё ин ки дидан ҷолибияти хеле хуб дорад, аммо аз нигоҳи падар ё бародари анамун келин ки дар вақти тамошо кардани диски тӯй рахти хоб намоён мешаваду анамун простинпартоӣ намоён мешавад, ман фикр мекунам ин чизи хуб нест. як номуси ҳамун вайро бедор мекунад. гӯем авлоди ҷониби ки арӯсро дар деҳо ҷойҳо ҳар гуна одамро дидан мумкин аст. албатта ин фикри дурустам ҳаст ки бигзор ҳамин як ҷогаи хоб нағалтид, не дар дискони тӯйҳо. бовар кунед дар ҳамин баъзе шаҳрҳо ман мебинам, гуфта истодам ку махсус роликоне ҳаст. ҳамин чӣ хел гӯям, пас аз тӯй медароянд аз таги чемилиқ домод арӯсро мебарорад, дар назди чемилиқ сурат аксҳо мегиранд, дар назди анамун ҷога аксҳо мегиранд, наворҳо мегиранд, наворҳои романтични гӯем. баъдан таги чемилиқ медароянд, баъд бо ҳамин хотима меёбад диски тӯй. бигзор ана ҳамин рахти хоб ҳам аз тӯйҳо бартараф гардад. бародарони азизам, агар маро дуруст фаҳмед, ана ҳамин чизҳоро дар тӯйҳои худатон ҷорӣ кунед. нагузоред ки ба навор гиранд. ин чиз ҳоло баъдан вақте ки мо духтардор мешавему, баъдан вақте ки набераҳомонро ба шавҳар мебарорем, баъд шояд сарфаҳм равем ки ҳамин чиз чизи нодуруст аст. ман боз такрор мекунам, аз ҷониби авлоди домод тамошо кардан як кайфият дорад, як зебу зиннат дорад ба ҳисоби. боз дар баъзе тӯйҳо мо мебинем ҳамун занҳову кампирҳо ҳам барои як ирим шудаву дигару дигар бачаҳоро дар болои ҷогаи хоб меғелонанд, ё ин ки худашон ба даруни кӯрпа даромадаву ҳар хел маросимҳо доранд ки гӯё чӣ хобдидиву дигару дигар. дар ҳар тӯйҳо ҳар хел як маросимҳои хубу дигар ҳаст. ба ҳамин хотир ана ҳамин се чизе ки ман зидди ҳамин чиз ҳастам. фикри ман ин аст. хоҳед кардан гиред, не ки ба фикри ман аз ҳамин дискҳо берун барояд беҳтар аз ҳамин чизҳо. боқӣ дар паноҳи худо бошед. агар ҳамин фикрҳо ба шумо маъқул биёяд, фикрҳои худатонро дар комментария нависед. ҳар касе мехоҳад зидди ман гап занад, навистанатон шарт нест, кардан гиред кори аз дастон меомадаро. ман фақат фикри худамро гуфтам. паноҳтон ба худо, тансиҳатию хонавобудӣ насибатон гардад.